таърихи кинои тоҷик хеле бою рангин мебошад ва ҳаёти дирӯзаю имрӯзаи тоҷикистони азиз ба он сахт иртибот дорад. кинои тоҷик аз рӯзҳои аввали таъсисёбиаш чун як падидаи инқилобӣ мардуми зери ҷаҳолату хуруфотмондаро аз асорати тафаккури асри миёнагӣ раҳо кард ва инсонҳоро ба асри пирӯзии хирад, табодул, корҳои созандагӣ ва амалҳои накӯ ҳидоят сохт. бинандагони азиз, бахши филмофарон аст бо маълумотҳои наву ҷолиб дар бораи ширкату студияҳои ватаниву хориҷии филмофар тариқи барномаи Субҳи Тоҷикистон манзури шумо. имрӯз бошад мо дар бахши навбатии филмофарон ба шумо дар бораи нахустин киностудияи тоҷик, муассисаи давлатии Тоҷикфилм маълумот хоҳем дод. шонздаҳуми октябри соли равон бо таъсиси муассисаи давлатии Тоҷикфилм ки ба таҳияи филмҳои бадеӣ, ҳуҷҷатӣ ва аниматсионӣ машғул мебошад, расо 90 сол пур шуд. ҳарчанд таърихи синамои тоҷик аз омадани поезди аввалин ба пойтахти Тоҷикистон, он вақта шаҳри Станилобод 11 сентябри соли 1929 оғоз ёфта бошад ҳам, Тоҷикфилм расман 16 октябри соли 1930 таъсис ёфтааст. дар аввал он Тоҷикино ном дошт ва аввалин филмҳои ба навор гирифтааш ки таърихи кинои тоҷик аз онҳо шурӯъ шудааст, филмҳои хроникавию мустанад буданд. таҳияи филмҳои бадеӣ баъд аз соли 1932 оғоз ёфта, танҳо дар соли 1935 ба истеҳсоли филмҳои овоздор шурӯъ намуд. солҳои 1938-1961 онро студияи филмҳои бадеии Станилобод ва аз соли 1961 киностудияи Тоҷикфилм номиданд. солҳои 1941-1943 он муваққатан ба студияи кинои Москва Союздетфилм муттаҳид карда шуд. Тоҷикфилм ягона киностудияе буд дар замони шӯравӣ ки дар Тоҷикистон ба филмбардорӣ машғул буд ва асосгузори киностудия гӯем ё таъсисёбии киностудия пеш аз ҳама ба омадани аввалин қатора вобастагӣ дорад, зеро ин як воқеаи фараҳбахш буд ки мардум навигариҳои навро медиданд ва се ҷавони рӯз ба наворбардорӣ машғул буданд ва ҳамин боис шуд ки дар Тоҷикистон аввалин бор лабораторияи кино таъсис дода шавад ва дар назди шӯъбаи маориф фаъолият мекард. баъдан вақте талабот ба санъати синамо зиёд шуд, ҷумҳурӣ ба қароре омад ки бояд студияи алоҳидае ташкил шавад. ба ҳамин сабаб аввалин бор трести Тоҷикино таъсис дода шуд, баъдан Тоҷикино шуд, баъдан киностудияи Тоҷикфилм, баъд киностудияи Сталинобод шуд, баъдан киностудияи давлати Тоҷикфилм ва аз соли 2017 бо қарори ҳукумати ҷумҳури Тоҷикистон муассисаи давлати Тоҷикфилм дар заминаи киностудияи давлати Тоҷикфилм ва корхонаи воҳид давлатии кинои видеои Тоҷикино муассисаи алоҳида таъсис дода шуд. дар вақтҳои гуногун дар студияи мазкур филмҳои боз ҳам шавқовар, марги судхӯр, достони Рустам, Рустам ва Суҳроб, достони Сиёвуш, ситораи дар тирашаб, Нисо, асрори оилавӣ, субҳи аввали ҷавонӣ, маҷлис дар масҷиди кӯҳна ва ғайра ба навор гирифта шуданд. 20 сентябри соли 1932 намоиши оммавии аввалин филми бадеӣ вақте ки амирон мемиранд баргузор гардид. баъд аз он филми Муҳоҷир ки дар он Комил Ёрматов ва аввалин актрисаи тоҷик Сафия Туйбоева нақши асосиро бозиданд, рӯйнавор омад. баҳори соли 1934 аз Москва гурӯҳи нависандагону драматургони таҷрибадор ба мисоли Лев Кулешов, Осип Брик, Всеволод Вишневский, Виктор Шкаловский ба Душанбе омаданд то ба филмофарони ҷавони тоҷик санъати киноофариро дарс бигӯянд. бо дастгирии онҳо бахшида ба 10-солагии Тоҷикистон филмҳои ҳуҷҷатии Душанбе, Станилобод, Йигитҳои Тоҷикистони офтобӣ, Мамлакати офтоб ба навор гирифта шуданд. инчунин филмҳои Тирандозони Ворошиловӣ, Занҳои Тоҷикистон, Канали Ҳисор, Роҳ ба сӯи Помир, муваффақияти киноофарандагони ҷавони тоҷик ба ҳисоб мерафт. дар байни филмҳои ҳуҷҷатӣ солҳои баъд аз ҷанг филмҳои Тоҷикистон, Замони ҷавонӣ, Тоҷикистони Советӣ, Қувваи бузург ҷойи махсусро ишғол мекунанд.
пайдоиши ин филмҳо дар экран барои тамошобинони кишварҳои дигар имкон медод ки бо ҳаёту зиндагии халқи тоҷик шинос шаванд. ҳамин манзалат буд ки соли 1946 дар кинофестивали умумиҷаҳонии Венетсия филми Тоҷикистон соҳиби медали биринҷӣ ва дипломи фахрӣ гардид. дар соли 1952 бошад барои филми Тоҷикистони офтобӣ коргардон Борис Кимёгаров ва наворбардор Барамиков бо мукофоти давлатӣ сарфароз шуданд. моҳи декабри соли 1952 бо қарори Кумитаи марказии Ҳизби коммунистии Тоҷикистон ва Совети вазирон дар назди базаи студияи кинохроникӣ киностудияи филмҳои бадеӣ ташкил шуд. соли 1953 бошад ин студия номи Тоҷикфилмро гирифт. яке аз аввалин филмҳои бадеии баъди ҷангии синамогарони тоҷик филми Дохунда аз рӯи романи ҳамноми Садриддин Айнӣ буд. ин филм соли 1957 дар рӯзҳои даҳаи адабиёти санъати тоҷик дар Москва бо муваффақият намоиш дода шуд. ба филмҳое ки аз рӯи асарҳои адибон дар тоҷикфилм истеҳсол шуданд вафодорӣ, ғояҳои муаллиф, возеҳ кушодани давру муҳит ва зисти миллӣ хос мебошанд. аз ҷумлаи онҳо Одам пӯсташро иваз мекунад, Насриддин дар Хуҷанд, Ҳасани Аробакаш, Коваи оҳангар, Марги Судхӯр, Ҳеҷбудагон ва достони Рустам ва Суҳроб, достони Сиёвуш ки аз рӯи асари безаволи шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ ба навор гирифта шуданд. инчунин киностудия дар истеҳсоли филмҳои мусиқиву мастакавӣ ба мисли Ман бо духтаре вохӯрдам, Вақти зангирии писарон расид, Рояли сафед, филмҳои таърихӣ Қисмати шоир, Нисо, Хиёнат, Вохӯрӣ дар назди масҷиди кӯҳна, Тобистони соли 1943, Қиссаи маҳбаси Павяк, Драмаи дӯсти ман Наврӯзов, Зумрад, Мансаби баланд Ҷура Саркор бо Амри дил низ муваффақ гардида буд. бештари ин филмҳо сазовори мукофоту дипломҳои кинофестивалҳои байналмилалӣ гардиданд. Тоҷикфилм асосан аз солҳои аввали таъсисёбӣ бештар филмҳои мустанад таҳия мекард, пешниҳод мекард ва аз соли 1946 филмҳои ҳунарӣ рӯи навор омаданд, коргардонҳои машҳур барои саҳнаи кино омаданд ва имсол мо ба муносибати 90-солагии Тоҷикфилм иқдом намудем ки ҳамин филмҳои истеҳсол намудаи Тоҷикфилмро аз соли 1929 то ба имрӯз яъне ба феҳристи ягона ворид кунем ва ин кор ҳоло идома ёфта истодааст ва тахминан 1240 филмро мо алҳол яъне бар феҳрист дохил кардем ки ин идома дорад ва баъзе филмҳое аст ки аз рӯйхат берун мондагӣ ҳастанд ва ин кор мо иқдом дорем ки то моҳи март ҳамин феҳристро омода созем ва имрӯз ҳам баъд аз соҳиби истиқлол гаштани ҷумҳуриямон Тоҷикфилм рисолаташро идома дод, филмҳо офарид, бештар дар синамоҷашнвораҳои байналмилалию дохилӣ соҳиби ҷоизаҳо гашта истоданд ва мин ҷумла филми Дуғоб дар Шветсия дар синамоҷашнвораи Симо соҳиби ҷоизаи аввал гашт. яъне филми кӯтоҳметраж соҳиби ҷоиза гашт ки ин ҳам дастоварди замони соҳибистиқлолӣ аст. дар замони соҳибистиқлолӣ низ санъати филмофарии тоҷик ба марҳилаи нав ворид гардида, истеҳсол ва мазмуну мундариҷаи филмҳо беҳтар гардид. филмҳои Қиёми рӯз, Оинаи беҷило, Гунҷишки сафед, Хоби ҳамдуна, Муаллим, Сафари ҳавоӣ, Марги бегуноҳ ва ғайраҳо ҷоизаҳои кинофестивалҳои байналмилалиро соҳиб гардиданд. воқеан агар мо дар солҳои пештара ё ин ки ва имрӯза шароити кори муассисаи давлати Тоҷикфилмро агар муқоиса кунем хело дигар шудагӣ аст. яъне тарзи корбари филмофарӣ дар сатҳи хело рушд аст, дар сатҳи болоӣ қарор дорад ва тӯли чанд соли охир филмҳои сатҳи баланд рӯи пардаи синамо омада истоданд. ҳамаи ин дастовардҳое ки то имрӯз шуда истодааст дар асоси барномаи рушди кино соли 2018-22 дар амал татбиқ шуда истодаанд. филмофарони тоҷик дар айни замон хеле фаъолона бо ҳамкасбони хориҷии худ ҳамкорӣ намуда филмҳои муштарак эҷод менамоянд. дар пойтахти Тоҷикистон ҳар 2 сол кинофестивали байналмилалии Дидор баргузор мегардад. филмофарони тоҷик дар кинофестивалҳои байналмилалии кишварҳои мухталиф иштирок намуда соҳиби ҷоизаҳо мегарданд. муассисаи давлати Тоҷикфилм дар соли оянда 4 филми ҳунарии пурра, 4 филми кӯтоҳ ва филмҳои мустанаду тасвирӣ силсила филмҳоро ва нақша гирифтааст. ният дорем ки филмҳои мустанад дар бораи Тоҷикистон бахшида ба 30 солагии истиқлолият, дар бораи ҷашнҳои миллӣ, Наврӯз таҳияю пешниҳод кунем филмҳоро.
кинои тоҷик ҳамчун яке аз падидаҳои фарҳанги миллӣ вазифаи муқаддаси худро дар назди мароми хеш ба андозае иҷро карда истодааст ва ҳамчун оинаи миллат аз ғаму шодии мардум бохабар аст ва миллатро ба худи ӯ ва ба мардуми ҷаҳон муаррифӣ мекунад. ба ҳамин ранг кино ба ҳаёти мо, тафаккури мо ворид шуд ва то имрӯз ҷону ҷаҳони моро рӯшан месозад.